салом дӯстон, дирӯз дар даври 11-уми Ла Лигаи Испания дар варзишгоҳи Сантьяго Бернабеу Барселона қудрати худро нишон дода бо ҳисоби 4-0 Реалро дар Эл Классико шикаст дод. ин бозӣ на танҳо барои ҷадвали мусобиқот муҳим буд, балки барои худбаҳодиҳии ҳарду даста низ аҳамияти калон дошт. Барса дар тамоми бозӣ ҳукмронӣ кард ва қаҳрамонҳои асосии бозӣ бошанд Роберт Левандовски, Ламин Ямал ва Рафиня буданд, ки ба ин натиҷаи калон саҳмгузорӣ карданд. имрӯз мо ба реаксияи бозингарони ҳарду даста менигарем, ки ин натиҷаи бузургро чӣ хел шаҳр доданд. ҳатман обуна шуда моро то охир ҳамроҳ бошед. футбол бештар аз як варзиш, эҳсосот, рақобат, қаҳрамонӣ ва шодии мухлисон. тамошои ҳамаи мусобиқаҳои бонуфузи футболиро бо хизматрасониҳои ширкати 1x боз ҳам ҷолибу диданӣ гардонед. дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале муҳимтар аз ҳама бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди TOUCHFOOD. силкаи зарурӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. мо кори бузургеро дар майдон анҷом додем ва сазовори ин ғалаба шудем. ман шодам, ки тавонистам ба даста кӯмак кунам ва дублро ба номам сабт намоям. чунин бозиҳо барои мо хело муҳиманд ва мо исбот кардем, ки метавонем барои унвонҳо мубориза барем. ман ҳоло дар оғози роҳ ҳастам, аммо бозӣ дар чунин рақобат ва гол задани ман эҳсосоти ғайриоддӣ ҳастанд. мо дастаи олӣ дорем ва ман барои дастгирии ҳамдастаҳо ва мураббӣ сипосгузорам. бозии мо имрӯз дар сатҳи баландтарин буд. мо худро чун як дастаи ягона нишон додем ва натиҷа худ аз худ мегӯяд. мо боварӣ дорем, ки моро пирӯзиҳои зиёд дар пеш интизор аст. имрӯз бозӣ душвор буд. мо кӯшиш кардем, аммо хатогиҳо ба мо гарон афтоданд. голҳои ман бекор карда шуданд ва ин аламовар аст. аммо мо бояд пеш рафта хатогиҳои худро таҳлил кунем. имрӯз Барселона беҳтар буд, ин ҳақиқат аст. мо бояд аз ин мағлубият дарс бигирем ва қавитар шавем. иштибоҳҳое ҳастанд, ки бояд рӯи онҳо кор кунем. бозӣ дар чунин рақобат ҳамеша душвор аст ва имрӯз Барса бартарӣ дошт. мо корро идома хоҳем дод, то барои Эл Классикои навбатӣ омодагӣ бинем. мо медонистем, ки бозӣ осон нахоҳад буд, аммо тактика ва низоми мо имкон доданд, ки пирӯз шавем. ман аз бозингарони худ фахр дорам. онҳо кори бузургеро дар майдон анҷом доданд. ин қадами муҳим барои мост ва ман мутмаинам, ки мо дар роҳи дуруст ҳастем. мо аз натиҷа ноумед шудем, аммо ният надорем, ки таслим шавем. мо бозиро таҳлил ва коркард хоҳем кард. Барселона имрӯз футболи аҷиб нишон дод, аммо боз бозиҳои зиёде дар пешанд ва мо муборизаро идома хоҳем дод. ин ғалаба мисоли равшани қувват ва ҳамоҳангии дастаи Барселона гардид. онҳо на танҳо 3 хол гирифтанд, балки омодагии худро барои мубориза барои унвонҳо нишон доданд. дар навбати худ Реал бо зарурати таҷдиди назар ба бозии худ рӯбарӯ шуд. ин Эл Классико ҷашни ҳақиқии футбол буд, ки ба мухлисон хотиррасон кард, ки чаро ин рақобат яке аз ҷолибтаринҳо дар ҷаҳон ба шумор меравад. ҳатман дар канал обуна шавед ва ин гуна наворҳои ҷолиби футболиро сари вақт тамошо кунед. ба ҳамин тамом дӯстон, то наворҳои баъдӣ хайр.